салом дӯстон, Гвардиола боз як ҷоизаи дигарро ба хазинаи дастовардҳои Манчестер Сити ворид кард. Аввалин маротиба дар таърих дастаи шаҳри Манчестер суперҷоми УЕФА-ро ба даст овард. Якумин лигаи чемпионҳо буд, акнун аввалин суперҷом ҳам ба даст омад. Пеп дар пеши чашмони мо таърих сохта истодааст. Имрӯз аз ҳамин хабари хуш барои мухлисони Манчестер Сити ва махсусан Пеп Гвардиола навори худро оғоз мекунем. Бо дастгирии шумо албатта. Лайк мондан ба ин видео муҳим аст, аммо як нозугии дигар ин ки YouTube наворҳоро медонед чӣ гуна ба дигарон паҳн мекардааст. Агар комментарияҳои зери навор лайки зиёд гирад, барои ҳамин бисёртар шаҳру назари худро нависед ва албатта комментарияи ҳамдигарро лайк монед. Ин як хоҳиши бародарона. Боқӣ ба ҳаматон тамошои хуб. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашт ва моро рақобатҳои топ-дастҳои интизор аст. Динамо Киев дар бозии ҷавобии квалификатсияи Лигаи конференсия Арисро пешвоз мегирад. МЮ ба меҳмонии Тоттенхем меравад. Манчестер Сити дар майдони худ бо Ньюкасл рақобат мебандад, а ПСЖ баъди баргашти Мбаппе бо Тулуза бозӣ дорад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Суперҷоми УЕФА мусобиқае аст ки Севилья ҷоми онро дорад. Соли 2006 дар рақобат барои дарёфти суперҷоми Аврупо Севилья тавонист Барселонаро шикаст зад, вале пас аз он испаниҳо дигар ҷоизаро ба даст наоварданд. Ҳарчанд Севилья чанд маротибаи дигар дар бозӣ барои дарёфти ин ҷом ширкат варзид, лекин ба гирифтани он ноил нашуд. Манчестер Сити бе Де Брюйне ба майдон омад. Дар мавқеи ӯ бозингари ҷавон Коул Палмер ба арсаи дидор омад. Ман Сити чанд ҳамлаи хафнокро ба миён овард. Буну дар мавқеи дуруст буд. Новобаста ба ҳуҷумҳои Сити голро ҳамлагари Севилья Юсуф Ал-Носоир зад. Гвардиола боз худро фиреб дод. Аканҷи дар нақши Стоунс, Аке дар нақши Диаш, Гвардиол дар нақши Аке. Ҳамаи онҳо Ал-Носоирро тақсим карда натавонистанд ва ӯ гол зад. Ба Пеп аз дорухона ҳатман дорӯи аз ҳадгузаронин гирифтан лозим аст. Коул Палмер ба майдон омадани худро ба амали фоиданок табдил дода тавонист. Голи ӯ ҳисобро баробар кард. Дигар дар рафти ин рақобат мухлисон шоҳиди гол нашуданд. Новобаста аз он ки Манчестер Сити ҳамлаҳои хеле зиёд дошт, ҳатто як фосилаи бозие буд ки дар он шаҳриёт тӯбро як бор ҳам ба Севилья надод. Аз дақиқаи 32 то 42 фоизи идоракунии тӯб 100/0 буд. Тики-такаи дараҷаи нав. Эрлинг Холланд ва будани ӯ дар майдон қариб бефоида буд. Ӯ боз дар як финали дигар гол назад. Дар зарбаҳои пеналтии пас аз бозии футболбоз мушарраф ба голзанӣ шуд, аммо он дар омор ҳисоб карда намешавад. Дар силсила зарбаҳои пеналтии пас аз бозӣ ҳисоб 5-4 ба нафи Манчестер Сити буд ки ба назди тӯб Неманья Гудел омад. Зарбаи задаи ӯ ба тури дарвоза расиду Манчестер Сити аввалин маротиба дар таърихи худ соҳиби суперҷоми Аврупо гардид. Эмерик Лапорт ҳам ба Арабистон меравад. Ин футболбоз бо дастаи Ал-Наср шартномаи ҳамкорӣ ба имзо мерасонад. Ман Сити ба фурӯхтани ин футболбоз розигии худро дод. Эмерик Лапорт ҳамдастаи Криштиану Роналдо мешавад. Пеш аз омаданаш ба Манчестер Сити дар мавриди ӯ суолҳо зиёд буданд. Гвардиола харидории Лапортро чунин арзёбӣ карда буд: ба мо ҳимоятгаре лозим аст ки бо пои чап бозӣ кунад. Онҳое ки дар канори чапи дифоъ бо пои рост бозӣ мекунанд, ҳангоми ҳаракат ба марказ тӯбро ҳамеша аз даст медиҳанд. Онҳое ки пои чапашон фаъол аст, бе мушкилӣ тавассути канор ба ҳамла рафта метавонанд. ҳатто агар хатоам кунанд, тӯб ба аут мераваду халос. Барои идораи беҳтари тӯб ба мо Эмерик Лапорт кӯмаки калон мерасонад. Мо ба чунин дифоъгар ниёз дорем, гуфта буд Гвардиола. Дифоъгари мазкур замоне бо умеди калон ба Манчестер Сити омад. Ӯ бо пои чап бозӣ мекунад ва Хосеп Гвардиола мехост ин дифоъгарро дар канори чапи хатти дифоъ истифода намояд. Вале вақт нишон дод ки Лапорт дар Манчестер Сити мавқеи худро пайдо карда натавонист. Ӯ бо бозиаш ба боварии Гвардиола надаромад. Гуфтушунидҳои Ал-Наср ва Ман Сити дар марҳилаи охирин қарор доранд. Лапорт аллакай розигии худро ба ин трансфер додааст. Ливерпул ки то ҳамин дам бозингари хатти ҳимояи дифоиро ҷустуҷӯ кард, дар ниҳоят онро аз Бундеслига пайдо кард. Ватару Эндо апорники нави дастаи Ливерпул мебошад. Ӯ бозингари оддии ин мавқеъ набуда, яке аз он футболбозонест ки дандонҳои тез дорад. Эндо мисли саг медавад ва маркази майдонро хурда метавонад. Дар ҷоми ҷаҳон Эндо хеле олӣ бозӣ кард. 3 мавсими охир Ватару дар ҳайати дастаи Штутгарт дар сатҳи баланд баромад карда буд. Футболбози мазкур на танҳо бозии хуб нишон медиҳад, ӯ ҳамчунин
хислатҳои хуби лидерӣ ҳам дорад. ҳам дар Штутгарт ва ҳам дар мунтахаби ҷопон ӯро барои хислатҳои пешвоияш капитани даста монданд. Ливерпул дар хариди ин бозингар умеди бештарро ба таҷриба бастааст. Метавон гуфт, ки овардани ин футболбози 30 сола ҳатто то андозаи муқобили сиёсати трансферии дастаи Ливерпул мебошад. ӯ ҳатто каме калонтар аз Фабиньо аст. Барои Ливерпул номзадони дигар дар ин мавқеъ буданд. Сангаре аз ПСВ, Флорентино аз Бенфика, Дукуре аз Пелас. Аммо овардани Эндо сабаб дорад. Ҳамаи ҷаҳон медонист, ки Ливерпул бояд он холигиро дар хати нимҳимояи дифоӣ маҳкам мекард. Эндо танҳо 18 миллион евро нарх дошт. Сабаби арзон буданаш он аст, ки пас аз 1 сол муҳлати шаҳрномаи ӯ ба анҷом мерасад. Худи футболбоз 100% ба ин трансфер розӣ аст, чунки барои ӯ ин беҳтарин имконият дар карьерааш мебошад. Арабистони Саудӣ ғайр аз он ки футболбозони дастаҳои аврупоиро қобча мебарад, акнун ба футболи дохили Аврупо ҳам дастдарозӣ карда истодааст. Ассотсиатсияи футболи Арабистони Саудӣ айни замон бо УЕФА гуфтушунидҳоро атрофи баромади як дастаи ин кишвар дар Лигаи Чемпионҳо оғоз кард. Гап дар мавриди марҳилаи муқаддамотӣ ва соли 2025 меравад, яъне дар мавсими ҷорӣ ва мавсими баъди арабҳо дар футболи Аврупо нахоҳанд буд, аммо баъдан дар мавсими 2025-26 як даста арабӣ метавонад иштирокчии Лигаи Чемпионҳо шавад. То он вақт Роналдо аллакай 40 сола мешавад, аммо барои як бори дигар дар Лигаи Чемпионҳои Аврупо бозӣ кардан шояд карьерашро ҷамъбаст накунад. Айни замон гап танҳо сари як даста меравад. Агар УЕФА ба пешниҳоди Ассотсиатсияи футболи Арабистони Саудӣ розӣ шавад, шояд шумораи дастаҳои ин мамлакат баъдан бештар шаванд. Имконияти дидани Роналдо, Бензема, Неймар, Маҳрез, Фирмино ва дигарон дар Лигаи Чемпионҳои Аврупо пайдо мешавад. Беамин ҳам дар Аврупо айни замон танҳо як дорандаи туби тилло аст, Модрич. Дигарон парешон шуданд. Ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.